Assalomu alaykum do'stoni aziz. Masalaи 19 главаи 3 аз китоби Прасолов планиметрия. Мо дута давра дорем. Ба ҳамдигар ай берун касатса мекунанд. Расанда. Маркази якиш О1, маркази димиш О2. Ва давраи сеюм ма мекашем ки марказиш Ой ва ай дарун ба давраи маркази О1 ва маркази О2 расанда, яъне ки касатса мекунад. Акнун бояд ки периметри О1, О2-ро биёрем. Периметри ҳамин секунҷа гуфта шуд. Якум чиз дӯстони азиз ман қайд кунам ки мо дили худ ду давра дорем. Агар онҳо расанда ай берун бошанд ё ин ки ай дарун бошанд фарқ надорад. Вақте ки мо маркази ҳамин ду давраро бо ҳамдигар пайваст мекунем, ба нуқтаи расанда мегзарад. Барои чӣ? Барои он ки масалан дар ҳамин нуқта расандан вақте ки ма як хати рост мегзаронам ба ҳамин нуқта, ай центр ба ҳамин хатам 90 градуса, ай центри дигари давраам ба ҳамин 90 градуса. Яъне ки 90, 91 сада шуд. Яъне ки се нуқта дар як хат мехобанд. Ҳамин дар инҷа истифода мебарем. Ай ҳама дар қисми мушкили ҳамин масъала, ҳамин расми ҳамин масъаларо кашидан буд. Акнун чӣ кор мекунем? Мо медонем ки радиуси давраи калонимон R. Биёед масалан нуқтаи расиши давраҳои О1, О2-ро гирем. Агар давраи О1 О қатъи бигирем ва О1 О2-ро С гирем. Агар чӣ мешавад? Акнун мо медонем ки О1 амон баробаре ба R О1. Яъне ки агар ман инро давом диҳам, чӣ хеле ки мо гуфтем ки ду давра агар расанда кунад, марказҳоро давом дем, нуқтаи расишда мезанад. Барои ҳамин ОА О1А баробаре ба О1Б. Акнун А О2 баробаре ба О2С. Ман агар инро давом диҳам, О2 дар нуқтаи С мезанам. Мо бояд чиро меёфтем? О1 ҷамъи О1 О2 ҷамъи О2. Ай баробари чӣ шуд? Баробар шуд ба О1 ҷамъи О1 О2-ро ман метавонам О1 А нависам ҷамъи А О2 ҷамъи О2. О1 О1 А баробаре ба О1 ҷамъи
O1 B ҷамъи A-O-2 ҷамъи O-O-2 баробар ба O-O-2 ҷамъи O-2 C. Радиусеку. Акнун айҷа баробар шид идута ОБ, айдута боша ОС. ОБ ОС радиуси дарои мо баробар ба ДР меша. Яъне ки периметри ҳамисакиҷа баробар ба ДРи калон. Чӣ хеле ки дода шидаги буд. Як борига қайд мекунем ки мо чиро истифода бурдем. Масалан, ду давра дорем. Ай дарун ё ай берун фарқ надора ба ҳамдигар расандан. Вақте ки марказҳоро пайваст мекунем, хати точка касания дар як хат мехобанд. Барои чӣ? Барое ки точка касания хати як расанда гузаронем, марказҳоро ҳарҷа ай марказ радиус барем 90 меша. Инам 90 меша. Ягон комментарият бошад нависен. Видеоро дастгирӣ кунед. Ассалому алайкум.